ассалому алайкум бинандагони азизу арҷманди телевизиони симои шаҳри Панҷакент. барномаи иттилоотии пайғом манзури шумост. инак дар барномаи мо тамошо кунед. раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода ба шаҳри босонии Панҷакент сафари корӣ анҷом дод. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши нахустини барнома. 21 январи соли 2025 раиси вилояти суғд Раҷаббой Аҳмадзода бо мақсади шиносоӣ бо ҷараёни корҳои ободониву созандагӣ ба шаҳри Панҷакент сафари корӣ анҷом дод. дар шаҳри Панҷакент ба истиқболи 35-солагии истиқлоли давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон сохтмони иншооти гуногун аз ҷумла қасру майдончаҳои варзишӣ, гармхонаҳо, биноҳои истиқомативу маъмурӣ, марказҳои хизматрасонӣ ҷараён дорад. зимни сафар роҳбари вилоят нахуст дар деҳаи марғедари деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ бо сохтмони майдони парчами давлатӣ ва қасри варзиш шинос гардида барои бо сифати баланд ба анҷом расонидани корҳо ба роҳбарияти шаҳр супоришҳо дода шуд. қайд гардид ки сокинони шаҳри Панҷакент дар иҷрои корҳои созандагӣ саҳми назаррас гузошта барои ободонии маҳал талош намуда истодаанд. дар ҷамоати деҳоти ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ки дорои наздик 24 000 аҳолӣ аст, бо дастгирии мақомоти давлатӣ ва ташаббусу иқдомҳои ватандӯстонаи сокинону соҳибкорон бунёду ба истифода супоридани 43 иншоот ба нақша гирифта шуда, то ин дам 29 иншоот мавриди истифода қарор гирифтааст. раиси вилоят дар идомаи сафар бо рафти корҳои сохтмонӣ дар беморхонаи минтақавии деҳаи Ғӯсар шинос шуд. иншооти мазкур ҷиҳати беҳтар намудани сатҳ ва сифати хизматрасонии тиббӣ ба аҳолӣ бунёд гардида дорои 120 кат мебошад ва дар он шӯъбаҳои таваллуд, ҷарроҳӣ, узвҳои дарунӣ ва ғайра ҷой дода мешаванд. бино аз 3 ошёна ва таххона иборат буда пас аз мавриди истифода қарор гирифтан барои 24 000 аҳолии деҳоти ба номи Лоиқ Шералӣ ва ҷамоатҳои наздик хизмат мерасонад. маврид ба зикр аст ки бинои беморхонаи минтақавии деҳаи Ғӯсар солҳои пеш сохта шуда бо назардошти фаъолияти тӯлонӣ зарурат ба миён омад ки бинои нав барои кормандони ин муассисаи тандурустӣ сохта шавад. бинои нав бо фарогирии тамоми шароит бо маблағгузории мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии вилоят бунёд ва мавриди истифода қарор мегирад. дар шаҳри Панҷакент маркази тиббии шифо ки дар яке аз гӯшаҳои зебоманзари соҳили рӯди Зарафшон воқеъ аст, бо мусоидати мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатии шаҳр ва сармоягузории соҳибкор Абдушафеъ Ҳоҷиев таъмиру таҷдид мегардад. дар дохили он ҳамчунин нахустин маркази оши палав дар шаҳри Панҷакент бо тарҳи миллӣ бунёд хоҳад шуд. тавре ба роҳбари вилоят маълумот доданд, бинои маркази тиббӣ таҷдид шуда номи нав мегирад ва дар он барои табобату истироҳати мизоҷон шароити мусоид фароҳам оварда шуда минбаъд чун табобатгоҳ осоишгоҳ хизмат мекунад. дар як гӯшаи ҳудуди марказ ҳоло сохтмони маркази оши палов бо тарҳу меъмории миллӣ идома дошта баъди анҷоми корҳо он ба гӯшаи истироҳат барои меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил меёбад. раиси вилоят зимни шиносоӣ иброз дошт ки бо дастгирии ҳукумати мамлакат имрӯзҳо ба рушди соҳаи тандурустӣ таваҷҷӯҳи хоса зоҳир карда шуда ҳамасола даҳҳо иншооти наву замонавӣ мавриди истифода қарор мегирад. бунёду навсозии иншооти соҳа дар Панҷакент имкон фароҳам меорад ки сатҳи хизматрасонии тиббӣ ба аҳолии ин минтақа боз ҳам беҳтар гардад. Шаҳбоз Қурбонов, Ҷаҳонгир Толибе, махсус барои барномаи иттилоотии пайғом. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода бо кормандони нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент мулоқот анҷом дод. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. дар идораи нозироти андоз дар шаҳри Панҷакент раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода бо кормандони ин ниҳод мулоқот доир намуд, ки дар он асосан дастурҳои асосгузории сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки дар маҷлиси васеи ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон оид ба натиҷаҳои рушди иҷтимоиву иқтисодии кишвар дар соли 2024 таҳлилу баррасӣ гардида буд, сухан рафт. иттилоъ дода шуд ки соли сипарӣ шуда нақшаи қисми даромади бюҷети шаҳр бо дар назар дошти андози иҷтимоии ғайрибюҷетӣ 100% ва воридот ба бюҷети маҳаллӣ 105.1% таъмин карда шуд. дар ғанӣ гардонидани бюҷет саҳми кормандони нозироти андоз таъкид гардида, баробари ин таваҷҷӯҳи онҳо ба иҷрои босифати нақшаи воридот ба бюҷет дар соли 2025 коҳиш додани бақияи қарзҳо ба андозбандӣ фаро гирифтани ҳамаи субъектҳои
хоҷагӣ ва соҳибкорӣ ҷалб карда шуд. дар паёми имсола сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва вазорату идораҳои дахлдор супориш доданд, ки доир ба баланд бардоштани сатҳи маърифати молиявӣ ва фарҳанги андозсупории шаҳрвандон чораҳои судмандро амалӣ созанд. ин нуктаро раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода дар зимни баромад бори дигар ёдрас намуда ба кормандони нозироти андоз вобаста ба фаъолияти минбаъдашон дастурҳо дод. дар фарҷоми ҷаласа ба кормандони фаъоли нозироти андоз барои саҳми арзанда дар ғанӣ гардонидани буҷет, сипоснома ва тӯҳфаҳои хотиравии мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент тақдим карда шуд. дар шаҳри Панҷакент бори нахуст маркази оши палов бунёд хоҳад шуд. идома ин мавзӯъ дар гузориши дигари барнома. дар шаҳри Панҷакент маркази оши палов бунёд мешавад. он бо мусоидати мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлати шаҳри Панҷакент ва сармоягузории соҳибкор Абдушафеъ Ҳоҷиев бунёд карда мешавад. маркази оши палов дар шаҳри Панҷакент дар ҳудуди маркази тиббии шифо бо тарҳ ва нақшу нигори миллӣ бунёд хоҳад шуд. зимни бозиди кори раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода аз ин мавзеъ иттилоъ дода шуд, ки ҳоло сохтмони маркази оши палов бо тарҳу меъмори миллӣ идома ёфта. баъди анҷоми корҳо он ба як гӯшаи диданӣ ва истироҳат барои меҳмонон ва сокинони шаҳр табдил хоҳад ёфт. баъди таҷдиду анҷоми сохтмони иншооти мазкур дар он ҷо беш аз 100 нафар ба шуғл фаро гирифта мешаванд. ба масъулини маркази тиббии шифо барои дар муҳлати пешбинишуда бо сифати хуб анҷом додани корҳо дастур дода шуд. раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода изҳор намуд, ки мо бояд ҳама ҷашни фархондаи миллат 35-мин солгарди истиқлоли давлати ҷумҳурии Тоҷикистонро бо корҳои намунавӣ, ободониву сабзгардонӣ сазовор бояд истиқбол гирем. варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент бояд бо сифати хуб ва дар муҳлати муқарраршуда таъмир карда шавад. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши дигари барнома. чуноне сарвари давлат пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар паёми навбатӣ қайд карданд: мо ба хотири таъмини саломатии аҳолӣ, хусусан наврасону ҷавонон, таблиғи тарзи ҳаёти солим, оммавигардонии варзиш ва муаррифии давлату миллат дар арсаи байналмилалӣ соҳаи варзишро низ ҳамчун самти муҳими фаъолияти давлатдорӣ дастгирӣ менамоем. масъалаи нигоҳубин ва дар ҳолати хуб нигоҳ доштани онҳо бояд ҳамеша дар мадди назари роҳбарони шаҳру ноҳияҳо ва масъулини соҳа бошад. бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода зимни шиносоӣ аз рафти корҳои сохтмониву ободонӣ аз варзишгоҳи марказии шаҳри Панҷакент низ дидан кард ва ба масъулин ҷиҳати таъмири он бо сифати хуб ва дар муҳлати муайяншуда ба иҷро расонидани корҳо дастур дод. гуфта шуд, ки соли гузашта бо маблағгузорӣ аз буҷети маҳаллӣ майдон, нишастгоҳҳо, ҳуҷраҳои ивази либос ва шустушӯи варзишгарон мутобиқи меъёрҳои муқаррарнамудаи Федератсияи футболи кишвар таъмиру таҷдид гардида, бозиҳои дастаи футболи саразм дар ҳайати лигаи якуми футболи мамлакат инҷо баргузор гардид. соли равон бошад толор барои тамрину мусобиқаҳои гӯштӣ, умуман дигар навъҳои варзиш таъмиру таҷдид карда мешавад. бояд гуфт, ки ҳоло дастаи футболи саразм, ки дар мавсими гузашта дар лигаи якум дар қатори 6 дастаи аввал ҷой гирифта буд, ба мавсими нав бо тайёрии ҷиддӣ омодагӣ мегирад. дар шаҳри босонияи Панҷакент 67 000 бех ниҳолҳои гуногун барои шинонидан омода шудааст. гузориши Майсара Тиллоева ва Шаҳбоз Қурбонов дар ин бора. дар доираи ҳаракати ҷумҳуравии ниҳолшинонӣ, ки бо мақсади иҷрои дастуру супоришҳои асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар мамлакат идома дорад, мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент тадбирҳои амалӣ меандешанд. раиси шаҳр Абдухолиқ Холиқзода дар ҷараёни бозид аз хоҷагии фаръии давлатии ниҳолпарварии шаҳр бо фаъолияти он шинос шуд.
гуфта шуд ки ҳоло дар хоҷагӣ беш аз 57,700 беғ ниҳоли дарахтони мевадиҳанда аз қабили навъҳои гуногуни себ, нок, биҳӣ, шафтолую зардолу, олболу, гелос, чормағз, бодом ва ангур парвариш мешавад ки беш аз 30,000 беғи он 2 ва 3 сола мебошанд. ҳамчунин дар хоҷагӣ беш аз 18,000 беғ ниҳолҳои сояфкану ороишии 2 ва 3 сола мавҷуд буда онҳо барои шинонидан омода мебошанд. дар хоҷагӣ ёрирасони шӯъбаи ҳифзи муҳити зисти шаҳр бошад беш аз 10,000 беғ ниҳолҳои шамшод, туя, маҷнунбет, навъҳои гуногуни дарахтони сӯзанбарг, гул ва павловния парвариш карда мешавад ва як қисмати он барои шинонидан омода шудааст. ба масъулини хоҷагиҳои ниҳолпарварии давлатӣ ва хусусӣ барои ба фурӯш омода намудани ниҳолҳо ба раёсати кишоварзии шаҳр, ҷамоатҳои деҳот дастур дода шуд ки аз рӯзҳои мусоид истифода намуда дар канори шоҳроҳ ва дигар минтақаҳо шинондани ниҳолҳои сӯзанбарг ва сояфканро тибқи маслиҳати мутахассисон ва қоидаҳои агротехникӣ вусъат бахшанд. бо мақсади пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар шаҳри Панҷакент дар толори кохи фарҳанги шаҳри Панҷакент ба номи Олим Бобоев ҷамъомад баргузор гардид. рӯзи 20 январ дар толори хурди қасри фарҳанги ба номи Олим Бобоев мулоқоти муовини раиси шаҳри Панҷакент, узви маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ва намояндаи прокуратураи шаҳри Панҷакент Муҳаммадҷон Сидиқзода бо кормандони бозрасии автомобилии шаҳр ва литсензия мактабҳои ронандагӣ баргузор гардид. дар мулоқот ду масъала пешгирии садамаҳои нақлиётӣ дар шоҳроҳҳо инчунин муҳтавои паёми президенти ҷумҳурии Тоҷикистон аз 28 декабри соли 2024 пешкаши ҳозирин гардонида шуд. мулоқотро муовини раиси шаҳр, узви маҷлиси миллӣ маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода ҳусни ифтитоҳ бахшид. дар баромади худ намояндаи прокуратура оид ба садамаҳое ки дар чанд моҳи охир рух дода буд ёдрас шуд. кормандони бозрасии автомобилиро зарур аст бо истифодаи таҷрибаву малакаи худ барои пешгирии садамаҳо чораҳои зарурӣ андешанд, таъкид кард Муҳаммадҷон Сидиқзода дар баромади худ. аз рӯи масъалаи дуюм бошад муовини раиси шаҳр оид ба муҳтавои паёми сарвари давлат андешаронӣ намуд. дар охир намояндаи прокуратураи шаҳр Сидиқзода Муҳаммадҷон пешниҳоди прокурори шаҳри Панҷакентро ба саҳми ҳозирин расонид. иштирокчиён бошанд бо дарки масъулият эродҳоро қабул намуда миннатдории худро ба ташкилкунандагон расониданд. гузориши Ғайбулло Муҳаммадиев, Шоҳсайн Солеев. муовини раиси шаҳри Панҷакент Мурод Шукурзода бо кормандони ширкати Садо ва Симо мулоқот доир намуд. гузориши Ҷаҳонгир Толибӣ ва Хаём Ҷураев дар ин бора. санаи 22 январ мулоқоти муовини раиси шаҳри Панҷакент, узви маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон Мурод Шукурзода бо кормандони ширкати Садо ва Симо баргузор гардид. дар мулоқот раванди иҷрои дастуру супоришҳои аз ҳузури сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода ва раиси шаҳри Панҷакент Абдухолиқ Холиқзода мавриди баррасӣ қарор гирифт. зикр гардид ки масъалаҳои мубрами рӯз аз ҷумла пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, экстремизм ва терроризм, ҷудошавии оилаҳо, тарбияи ҷавонон дар рӯҳияи ватандӯстӣ ва танзими анъана ва ҷашну маросимҳои ҷумҳурии Тоҷикистон, тарғиби тарзи ҳаёти солим, маданияти шаҳрдорӣ, рӯзгори одамони наҷиб бояд мавриди таваҷҷӯҳи доимии телевизион ва радио қарор гирифта, барномаҳои рангину ҷолиб пешкаши бинандагону шунавандагон гардад. зимни мулоқот ҳозирин андешаҳои худро ҷиҳати таҳияи барномаҳои мухталиф баён намуданд. бинандагони гиромӣ, барномаро идома медиҳем. ҳоло мусоҳибаи мо оид ба пешгирии бемории роҳҳои нафас пешкаши шумо мегардад. бемориҳои шадиди роҳи нафас як гурӯҳ бемориҳое ки онҳоро бемориҳои зукомӣ низ меноманд. бемориҳои шадиди роҳи нафас сабабҳои гуногун дошта, нишонаҳояшон ба ҳамдигар хеле монанданд. бемориҳои шадиди роҳи нафасро вирусҳо, хламидияҳо, бактерияҳо ва микоплазмаҳо меангезонанд. бемориҳои шадиди роҳи нафас метавонанд сабабҳои муштарак низ дошта бошанд. мувофиқи маълумотҳои расмӣ тақрибан соли 40 миллион нафар ба гирифт ва дигар бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор мешаванд. бемориҳои шадиди роҳи нафас вирусӣ буда тавассути роҳи қатрагию ҳавогӣ аз шахси бемор
ба шахси солим мегузаранд. Сироят асосан тавассути зарраҳои хурди дар ҳаво вуҷуд доштаи оби даҳон ки ҳангоми сулфидан, атса задан, ҳангоми суханронӣ метавонанд аз як шахс ба шахси дигар гузаранд. муолиҷаи бемориҳои шадиди роҳи нафас тавассути антибиотикҳо ғайриимкон аст, чунки антибиотикҳо наметавонанд ба вирусҳо таъсир расонанд. антибиотикҳоро асосан ба бемороне ки ангезандаашон бактерияҳо мебошанд тавсия ва таъин карда мешаванд. шахсоне ки ба бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор шудаанд бояд дар хонаи алоҳида нигоҳ дошта шаванд. зарфҳо ва маҳсулотҳо ва маводҳое ки истифода мебаранд бояд алоҳида бошад, бо ниқоби докагии чорқабата даҳонашон пӯшида бошад. агар шахсе ки ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор шудааст кӯдак бошад ва нишонаҳои хӯросак дар кӯдак дида шавад, бояд ҳавои хона намнок карда шавад. ҳавои хона чӣ хел намнок карда мешавад? ҳавои хона тавассути ҷойпӯши бо оби гарм тар карда шуда ки дар овиза кашор шудааст намнок карда мешавад, ва ё ин ки тавассути статиле ки дар он оби гарм нигоҳ дошта шудааст намнок карда мешавад. шахсе ки ба бемории зуком ё ки дигар бемориҳои шадиди роҳи нафас гирифтор шудааст бояд ба қоидаҳои зерин риоя кунад. ҳангоми омадани атса ва сулфа даҳони худро пӯшонад бо дастрӯймоле ки дар даст дорад ва ё бо даст бояд даҳони худро пӯшонад, чунки ин рафтори шахси ба беморӣ гирифторшуда метавонад атрофиёнро аз гирифторшавӣ ба бемории шадиди роҳи нафас эмин нигоҳ дорад. бемороне ки ба бемории шадиди роҳи нафас гирифтор шудаанд бо аломотҳои зерин ба мо муроҷиат мекунанд: ҳарорати баланд, дарди гулӯ, дард дар гӯшҳо, дард дар қафаси сина, сулфа задан, атса задан, дарди мушакҳо, дарди сар, дард дар тамоми андоми бадан, беҳолию бемадорӣ ва набудани иштиҳо. дар сурати ориза надоштани бемориҳои шадиди роҳи нафас аз 2-3 рӯз то 5-8 рӯз давом мекунад. дар хотима аз тамоми шаҳрвандони шаҳру деҳоти Панҷакент хоҳиш карда мешавад ки ҳангоми гирифтор шудан ба бемориҳои шадиди роҳи нафас ба духтурони оилавӣ ва ё ба маркази саломатии шаҳрӣ муроҷиат намоянд. роҳбари тикоми иҷроияи ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент бо устодон ва донишҷӯёни донишкадаи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мулоқот доир намуданд. мутаваҷҷеҳ бошед ба гузориши ҳамкорони мо. бо мақсади беҳтар намудани корҳои таблиғотӣ, баланд бардоштани маърифати ҳуқуқии шаҳрвандон ва ҳисси миллӣ, худшиносию ватанпарастии наврасону ҷавонон, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба ҳизбу ҳаракатҳои ифротӣ, аз ҷумла муқовимат бо экстремизм ва терроризм, амалҳои коррупсионӣ, майзадагӣ, нашамандӣ, никоҳи бармаҳал, ҷудошавии оилаҳои ҷавон, худкушӣ ва суиқасд ба ҷони худ, даъвати ҷавонон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи кишвар, эҳтиром ба фарҳанг ва сару либоси миллӣ, таъмини фазои одобу ахлоқи ҳамида дар ҷомеа тибқи нақшаи муштараки комиҷроии ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент ва сохторҳои дахтори мақомоти иҷроии маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент дар самти тақвият бахшидани корҳои идеологӣ ва тарғиботию фаҳмондадиҳӣ ба ҷомеа сокинони деҳаҳои маҳаллаҳо дар толори кохи лоиқ бо иштироки зиёда аз 400 нафар устодони донишҷӯёни донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент мулоқот доир гардид. дар мулоқот раиси комиҷрои ҳизби халқии демократии тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Муродзода Мастона, мудири шӯъбаи рушди иҷтимоӣ ва робита бо ҷомеаи дастгоҳи раиси шаҳри Панҷакент Шириншон Нуруллоев, ректори донишгоҳи омӯзгории тоҷикистон дар шаҳри Панҷакент Ансори Муаззамхон ва дигарон оид ба мавзӯъҳои ифтихори ватандорӣ, моҳияти истиқлоли давлатӣ, ҷойгоҳи бузурги он дар сарнавишти миллати тоҷик, зарурати ҳифзи истиқлолияти давлатӣ ва марзубҳуми кишвар, аҳамияти дастовардҳои беназири мамлакат дар солҳои соҳибистиқлолӣ, ташаббусҳои сатҳи байналмилалии Тоҷикистон марбут ба истиқлолу озодӣ суханронӣ намуданд. ҳамзамон дар вақти суханронӣ доир ба вазъи ҷаҳони муосир
огоҳ будан аз равандҳои гуногун, пешгирии шомилшавии ҷавонон ба гурӯҳҳои ифротгаро, ҷалби ҷавонписарон ба сафи қувваҳои мусаллаҳи ҷумҳурии Тоҷикистон, пешгирии зӯроварӣ дар оила, никоҳи бармаҳал, пешгирӣ аз бемориҳои сироятӣ, тоза ва озода нигоҳ доштани маҳалли зист, самаранок истифода бурдани қувваи барқ ва заминҳои наздиҳавлигӣ, тарзи дурусти истифодаи телефони мобилӣ, одоби муошират, корбарии дуруст дар сомонаҳои иҷтимоӣ, ҳимояи аслияти тоҷикӣ, ҷалби насли наврас ба забономӯзӣ, муносибатҳои хуб бо табиат, ҳимоя, манфиатҳои миллӣ, ифтихор аз ташаббусҳои ҷаҳонии пешвои миллат, ҳурмати падару модар ва калонсолон фикру андешаҳо баён гардиданд. гузориши Майсара Тилоева ва Шаҳбоз Қурбонов. роҳбарият ва кормандони бахши фарҳанги мақомоти иҷроияи маҳаллии ҳокимияти давлатии шаҳри Панҷакент бинобар вафоти собиқ корманди театри халқии шаҳри Панҷакент Абуфайзи Бобоназаров андӯҳгин буда аз даргоҳи худованд ба аҳли оила ва пайвандону наздикони марҳум сабри ҷамил мехоҳанд. тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барномаи тиловати пайғом ба поён мерасад. барои ҳар яки шумо саломатиро хоҳонем. хайр, шоду пирӯз бошед.